Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир якчанд новинка нишон медиҳам. Марҳамат, ино 240 сомон андохтаро аз ҳисоби анами хел қолабуш. Сангшабинен чихе бисёрай. Аз ҳисоби анами қолаби сангаш як либосаш 240 сомонай то охири набора тамошо кунен, арзон таракошам нишон медиҳам. Ана аз ин духтарако се ранг астай, се ранги хушрӯ мана. Ина биненда аз ин бо анами ранго ҳаст. Чӣ хеле гуфтам анами қолаб ҳамин нархай. Аз ҳисобе ки сангаш беҳад бисёрай. Мана бо сабзаш астай духтарако. Кадомиш ки дар кор мешава шумо скриншот карда мада партоен мо доставкара мефаҳмонем. Мана ана ба духтарако иша нигоҳ кунен. И алакай дигар хел қолаби сангай. И нархаш духтаро 210 сомонай. Марҳамат. Ози аз иҷа ма шумода чанд таам хали нишон метиҳам. Ва ёш 210 сомонян. Ишам? Ҳа? Иам 210 сомон. Ина бинед, иам дӯстони азиз 210 сомонай. Аҷиб хушрӯ, а? Гилакша бинед, фасони бадай. Мана иам сангошон хушрӯвай. Мана инам ҳамин нархай 210 сомон. ҳамаш гулои фасон. Аз ин тараф духтаро ина новинкаҳо иёям нархошон ҳам хелай. Ҳаминам ҳам хелай. Дӯстони азиз, ана иям 240 сомонаяй. Нигоҳ кунен, ду намуд санг задагиай. Қолабуш бо хели фасони бадай. Ай и бо ирангшам ҳастая. Ишам ҳамин нархай. Се ранг дора, ино 240 сомонашан. Хулас духтарако, кадомиш маъқул мешава, шумо хушрӯ гӯш кунед, бинед ҳамаша ман нархоша гуфтистам. Баъд скриншот карда мада партоен. И арзон шая? Не. Ҳа, қолабами қолабай. Хулас ина мино 240 сома. Ҳози бо арзон таракоша нишон метиҳам. Ина ё арзонана? Ино 210 сомон. Мана тамошобино. Ина намуд аз ҳисоби сангошон 210 сомон. Мана ишам 210 сомон. Ишама 210 сомон. Мана духтарако аз ин бо ранги кабучам ҳастай. Кабуча нишон додем. Баъд ина чанд сомай? Хушрӯ. И чанд сомай? 250 сом. Ана ин намудаш боша 250 сомонай. Ира бинен чихе хушрӯвай. Комбахтлак. Бо рангош кани? ҳози ду ранг дигам дошта. И ранги комбахт метова. Аҷоибот хушрӯ. Мана духтаро рангошта гап нест. Инаи сабзша бинен. Мана беҳад хушрӯ рангаш. Иям 250 сомона. ҳози бо ранги дигам дора. Бо материалш дига хеле дидем духтарако. Ана и боша сеюм ранг шай духтаро. Марҳамат. Беҳад хушрӯча. На дар кор бошад нависен. Иям 250 сомонае. Ҳозир бошад духтарако ма 170 сомонара нишон метиҳам. ё дар хотиртон бошад духтарако 180 сомон буд. Ҳозир 170 сомон шидагиай. Сангои намхе бисёруш, сангои хушрӯш. Ази бо ҳози бромадагиай қолаба дуртара кардагиан 5 сом 10 сом арзонтарай, лекин о қолаби сангаш камакак дигар хелтаракай. Дуртарак задагиай. Хулас бинен духтаро. Мана як либос 170 сомонай. Касе ки бо опт мегира ин нархҳо арзон мешаванд. Мана ҳамаш хушрӯвай. Материалошонам фасонай, баъд сангошонам сангои оригиналан. Ина кабут. Каседа кабут дар кора, ина кабутчам аст. Кабуташ кабути фасонай, и наборда камакак сафедча омадестай. Хуласа ина аз дури бинен, ина фиолетиш бо аст. Мана беҳад хушрӯван. 170 сомон як либосаш. Ана баъд тамошобино анами гила ҳам мекофтан тамом шидаги буд. Ина бо омадай духтарако, леки кам омадагиай. Марҳамат, метавонед дархост кунен. И нархаш 220 сомонай. Ду намуд санг дора. Нархи донашай. Касе опт мегира бо арзон мешава. Инчунин аз анаи ранго ҳаст. Ёшам бинед чихе хушрӯай сангошон қолаби санги наздик. Мана иям 220 сомонай. Ана баъд бо иша бинен. Ишам ҳамихе нархаш. Мана барои занҳо бисёр мепурсанд. Барои занҳо и гуло хушрӯванда.
марҳамат. метавонен ки скриншот кунен, агар дар кор бошад партоед скриншот карда ма дастафкара фаҳмонамтона. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳаст барои дархост кардан.